дар деҳаҳои дурдасти ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳии шаҳри ҳисор бо дастгирии соҳибкорони ватанӣ зиёда аз 1,5 километр роҳи байнидеҳавӣ ки ҳангоми боришот рафтуомади автомошинаҳо ғайриимкон ва барои пиёдагардон душворӣ пеш меовард асфалтпӯш карда мешавад. ҳамчунин дохили кӯчаҳои шаҳраки ҳисор аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони ободкор роҳҳо пурра асфалтпӯш карда мешавад. бояд гуфт ки дар тобеи муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри ҳисор дар маҷмӯи 246 километр роҳ мавҷуд мебошад. аз ҷумла роҳҳои байналмилалӣ 24 километр, роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта 46 километр ва роҳҳои маҳаллӣ бошад 176 километрро ташкил медиҳад. айни ҳол кормандони муассиса ба таъмири роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта ва маҳаллӣ низ машғул мебошанд. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолият дар шаҳри ҳисор тасмим гирифтаем ки роҳҳои байни хоҷагӣ ва роҳҳои маҳаллиро бо ҷалби соҳибкорон ва дастгирии вазорати нақлиёт ва дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри ҳисор зиёда аз 20 километрро дар имсол асфалтпӯш намоем. айни ҳол чӣ хеле ки мебинед роҳҳои байнидеҳавиро мо асфалтпӯш карда истодем. ин ҳам бошад бо ҷалби соҳибкорон зиёда аз 5 километрро то имрӯз мо асфалтпӯш намуда 5 километр роҳро бо чаровакҳои равшандиҳанда насб кардаем ва ба ғайр аз ин 2 копрук роҳ аз таъмир баровардем ба пуррагӣ. ҳисор ки ҷойҳои таърихӣ бисёр дорад, ба ғайр аз ин роҳҳое ки бо самти рушди сайёҳӣ тааллуқ дорад, қисман аз таъмир бароварда ва қисман асфалтпӯш ҳам намудаем. ҳамин аст ки ҳадафи асосии сиёсати стратегии роҳсозии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ин аз бунбасти коммуникатсионӣ баровардани кишвар мебошад. дар ин самт масъулини муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри ҳисор низ дар назди худ вазифаҳои мушаххас гузошта тибқи нақшаи чорабиниҳо ният доранд дар мавсими имсолат таъмири роҳҳоро ба роҳ монанд ва ба талаботи рӯз ҷавобгӯ созанд.